ассалому алайкум дӯстони азиз, инак барои шумо 23 сар моли майда пешниҳод мекунем. Дӯстони азиз, инҳоро ба 4 гурӯҳ тақсим кардагӣ ҳастем. Якум гурӯҳ шуд дӯстони азиз 4 сар бузичаҳои моддаҳанд. Дӯстони азиз, нашоти саломатишон, хурданшон ҳама тарафа соҳибуш мега кафолат метиҳем. Иншоаллоҳ созанд. Чӣ хеле ки шумо худтон мебинед, чӣ хеле ҳушораканд. инҳоро дӯстони азиз нақша мега ки 700 сомонӣ бо ягон сумаки дига муомила мешавад. Ягон харидори хуб боша, ягон сум дига муомила мешавад. Дуюм группаш дӯстони азиз 5 сар такачаҳои ҳушораки асонак тамошо кунед. Дӯстони азиз, саломатишон, хурданшон ҳама тарафа инҳоро соҳибуш мега кафолат метиҳам. иншоаллоҳ ҳама тарафа хубанд. нархи инҳоша дӯстони азиз 850 сомонӣ мега бо ягон сумаки дигам муомила мешавад. Ягон харидор боша инҳоям ягон сум арзон мекунам мега. дар сеюм группаш дӯстони азиз 11 сар бузои калона ниё дӯстони азиз, ки инҳоро 5 саруш такаҳай, 6 сари дигаш модабузай. дӯстони азиз, инҳорам саломатишон, хурданшон ҳама тарафа соҳибуш мега кафолат метиҳем. иншоаллоҳ созанд. бузаам уқа хароби бадам нестанд. чӣ хеле ки шумо худтон мебинед, ҳама тарафа иншоаллоҳ созанд. тамошо кунед дӯстони азиз, ягон харидори хуб боша. инҳоро нархшона дӯстони азиз 1250 сомонӣ мега бо ягон суми дигам инҳоям муомила мешавад. харидор бошед, марҳамат. дар чорум группа дӯстони азиз 3 сар бузи афғонияй, инҳоро 2 саруш моддаҳай, 1 саруш такаҳай. дӯстони азиз, инам саломатишон, хурданшон ҳама тарафа иншоаллоҳ созанд. тамошо кунед чӣ хеле дӯстони азиз ҳушораканд. инҳоро дӯстони азиз нархшона бошад 2200 сомонӣ мега соҳибуш бо ягон суми дигам муомила мешавад. харидори хуб боша, мақсад савдо мешавад. дастсафкаша дӯстони азиз маслиҳат мекунед. дастсафкаша мақсад ба маслиҳат иншоаллоҳ мешавад. харидор бошед, маслиҳат мекунем. дастсафкаша маслиҳат мекунем, иншоаллоҳ мушкилӣ намешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби мола мегӯм 004 51 52 52. дар ин рақамҳо ватсап ҳам ҳастай. прамои зангам бизанед, кор мекунад. занг бизанед, бирен, бубинен, айпеш маҳқул кунен, баъд гирем барен. иншоаллоҳ молои бад нестанд, созанд. хайр дӯстони азиз, боқӣ дар амони худо бошед. дар канали мо меҳмон бошед, обуна шуданро фаромӯш накунед ва аз наворҳои нав ба нави мо бехабар намонед. хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда, худо нигаҳбон.